салому дуруд ба ҳар якояки шумо бародарону хоҳарони муҳоҷир. Хуш омадед ба шабакаи мо. ҳатман обуна шуданро фаромӯш намекунем ва зангулачаро гиро монем ки то ки аз қонунгузориҳои Россия мо бохабар бошем. ҳатман ба шабакаи мо дар телеграм қонун РФ метавонед ки дар телеграм поиск диҳед қонун РФ ё ки дар ҳамин навор дар якум комментария силкаи каналро пайдо карда дар омада обуна шавед. Дар телеграм мо ҳозир беш аз 2000 нафар шудем қариб. бисёр ҳамин масъалаи амнистия, масъалаи дигар чизо саволу ҷавобҳо шудааст. Одамо рафта ҳуҷҷаташони қонунӣ каросиянд, баромада группа гап зосиянд барои мардум аз дилаш тарс ваҳма бурдан. Лекин мутаассифона яхир одамо баромада наворҳои дурӯғ карда мардума ба ташвиш гузоштасиянд. Одамо даромада дар комментариҳо ҳархеле гап нависосиянд. Ман ҳозир хоб дорам, ман чашмам хоб олуд мана. Лекин ман дар ними шаб баромада навор каросиям. Бо чӣ сабаб? Бо сабабе ки як навор дидам, бисёр ҳам хандам омаду ҳам зиқ шудам. Барои ҳамон хостам барои шумо ҳамаша якта фаҳмонам ки қонуни висилка чист, қонуни амнистия чист, кӣ метавонад ки ҳуҷҷаташа қонунӣ кунад, кӣ наметавонад қонунӣ кунад, кӣ бояд Россияро тарк кунаду кӣ дар Россия монад. Ва агар ҳуҷҷатҳои шумо набошад, ба шумо чӣ мушкилиҳо ба саратон мебиёд дар оянда. Наворе ки ман тамошо кардам, дар онҷо гуфтааст ки одамое ки агар дар ин рӯйхат бошанд аз Россия баромада наметавонанд. ин хеле гап нест дар рай указ. ман шумо бозе ҳамаша гуфта мегузарам. чӣ хеле ки мо шумо медонем, қонуни висилка моҳи август ба имзо расид ва ҳатто Тоҷикистон як рӯйхати ташкил карда буд 120,000 нафар. дар ва 120,000 нафара одамои мурдагиам буданд, одамои зиндаам буданд, паспорт сӯхдорам буданд, ВНЖ дор, РВП дор, ҳуҷҷатҳошон 100%ам буданд, одамое ки умуман набудагиам буданд дар вай рӯйхат. баъд ҳозир акун ҳамон рӯйхати 120,000 нафара шуда мондагӣ. Не ки мана рӯйхати ҳақиқӣ акнун пайдо шуд 5 феврали 2025. қонуни висилка ба кор даромад, бояд 5 феврал ба кор медаромад ва реестри контролируемых лиц, спискаи чорни список, рӯйхати сиёҳ ба кор даромад. рӯйхате ки Тоҷикистон карда буд, дар як тараф мемонем, вай рӯйхатро шуғули аҳолии Тоҷикистон ташкил дода буд ва шаҳрвандое ки дар ин ҷо қарор дошт, ҳамаша рӯйхат карда бо дар Россия обратно бояд равон кунад буд. ин хоҳиши МВДи рус буд. МВДи Россия 5 феврали 2025 ду рӯз пеш реестрро боз кард ва дар ин реестр одамое ки ВНЖ доштанд, РП доштанд, ҳамонаам пайдо шуданд. Не ки як рӯз ду рӯз дар байн гузашт, ҳозир қариб ҳамая уже ҳамун реестр гирифтанд. одамое ки ВНЖ дошт, мақсад рӯйхатба нест. ҳамун рӯз есть реестр контролируемых лиц буд, ҳозир ва ё нест шуданд. акнун фақат нелегало монданд, ноқонунӣ одамое қарор доранд, дар вай рӯйхат монданд. одамое ки банкҳошон блок шуда буд, Тинькофф банк, Основном, ҳамаи блок картоша, ҳамин хел одамои виддороям ҳозир якта бо кушодост одамо. мақсад ки агар шумо мехоҳед ҳолат дучор шуда бошед, шумо метавонед ки ба МВД муроҷиат кунед. МВД заявка мепартод центральный офис ба центральный МВД бояд ба шумо номи шуморо аз рӯйхат мегирад, агар ҳуҷҷатҳои шумо 100% бошад. пас мегузарем акун дар қонуни висилка. мувофиқи қонуни висилка шаҳрвандои Тоҷикистон, шаҳрвандои Ӯзбекистон, ҳамаи муҳоҷироне ки ноқонунӣ дар ҳудуди Россия қарор доранд, як шӯъбача ташкил шуда мешуд ҳамин реестр. ва агар шумо қонунгузориҳои Россия бо риоя накунед, шумо аз 30,000 рубл зиёд пул аз картаи бонкитон равон карда наметавонед ба ягон ҷо. вақте ки шумо ягон штраф налог споида намешед, бояд ки ҳамон чизро тасдиқ кунед ки ҳамин штрафи шумо аст. шумо ягон шаҳрванди Россия ба занӣ гирифта наметавонед. шумо аз Россия баромада наметавонед, не ҷои зистатона иваз карда наметавонед. мақсад шумо дар Москва зиндагӣ мекунед, шумо бояд ки дар Москва бошед. бе иҷозати ҳамон коргари МВД шумо бояд ки ҷои зисти худро чо накунед, иваз накунед. вай бародар мегӯяд ки агар шумо рӯйхат бошед, аз Россия баромада наметавонед. вай мумкин хато кардагӣ, лекин ин хел нест. дар асл шумо ҳамон ҷои макони зистатона бояд ки иваз накунед. ва ягон мошин дар номатон
монда наметонед. Дар кӯча агар шуморо гаи мехапад, мошин ронда исодид, аз рондани мошин маҳрум мекунад, барое ки рондани мошинам мумкин нест агар шумо номатон дар ҳамон рӯйхати сиёҳ бошад. ва дар номатон рӯйхати сиёҳ бошад, ягонта номатон ба хона харида наметонед, номатон ба ягон ипек кушода наметонед, ягон кор карда наметонед. Мақсад дасту потонро мебандад, ба хоҳиши худ бояд ки буромада буравед. чӣ шуд? Баъди қонуни весилка ба кор даромад, баъди қонуни весилка амнистия буромад. барои чӣ ҳамин аввал весилка буромад, баъд амнистия буромад? барое ки ҳозир хелеш ки шумо медонем вазъият нотинҷ аст дар ҳудуди Российскии Федератсия. барои ҳамин якумин дараҷа ин чизое ки ҳозир ба сари мову шумо омад, ин бехатарии Россияро барои тартиб додани бехатарии давлати рус, яъне ки безопасность Российской Федерации на первом месте. Якум ҷоба бехатарии давлат места. барои ҳамин ҳукуматдорои рус ба ҳамин қарор омаданд ки висилка организоват кунанд, ташкил кунанд ва ҳамин висилка бо одамони дигара мехел маҷбур кунанд ки худошон баромада аз Россия раванд. не ки дар ин ҷо бо фикр карданд ки барои ин хел давлати пурқудрату давлати калон мигрантҳо лозиманд. чӣ кор бояд кард? ҳам буҷети давлат пур мешавад мақсад, ҳам мо медонем ки кадом муҳоҷир дар куҷо қарор дорад. барои ҳамин 30 декабри 2024 қонун аз тарафи президенти рус Владимир Владимирович Путин имзо шуд бо ном амнистия таҳти рақами 1126. не ки ин амнистия барои ҳама дахл надорад, қонуни аф як қисм одаморо дахл дорад, як қисмашро дахл надорад. ба шумо ман мефаҳмонам ки ҳуҷҷатҳои худро дар Россия қонунӣ карда метавонад. шахсоне ки 5 сол пеш 10 сол пеш вориди Россия шудед ва то ҳол мигратсиони картатон, пропискатон ё дигартон тамом шудагӣ, шумо ҳозир куҷо ба гаштагитона ҳукумати рус наметавонад. барои ҳамин шумо ба пои худ мебиёед. ҳозираш ба Москва, Московская област, Сахарова, ММТ Сахарова, Коркарос регионо ҳоли аз ин чиз бехабар то ахири феврала ҳама ҷо уже бохабар мешавад. барои ҳамин ҳозираш ба мегирем Сахарова. шумо ба пои худ Сахарова мебиёед. вақте ки шумо Сахарова омадед, шумо мегӯед ки я пришел в рамках указа 1126 легализоваться, то есть получить патент. шумо мегӯед, пожалуйста, я уже ҳама чиза медонам, ҳамин рӯзо ба 70 кас 100 кас рафта худаша қонунӣ кардаги дар телеграм канали мо ҳаст, дар омада метавонед ки бародаро гап мезананд, гӯш кунед. ба шумо мегӯяд марҳамат, шумо меред, якум чо мекунед, изи ангушт метиҳед, дуюм чо мекунед, шумои расм мегирад, сеюм чо мекунед, ташхиси тиббӣ месупоред ва экзамени русский язик ва шумо якта ба назорати кормандони полиси рус мегузаред, МВД ФСБ, барои ки шумоя ягон ҷиноят шавад, як дамба меёбанд. ҳозира ҳолат чӣ хел аст? ҳозира ҳолат шумо дар куҷо буданатон ба ҳукумати рус маълум не. барои ҳамин як намуди бехатарии давлатро барои обеспечит кардан, яъне ки ҳимоя кардан давлатро, ҳамин чизро оила карда бароварданд. ин барои мову шумоям хубӣ дорад, барое ки мову шумоям ҳуҷҷата мекунем, натарсида мегардем, патент мекунем, апай кор мешем. ҳам барои патент пул метем, давлат ба мисол буҷет ба фоида мешад, ҳам худомо аз ҷоҳои ҳамон рӯшуда гаштагиҳо мебураем, озодона нафас кашида, озодона кор карда мегардем. барои ҳамин шахсое ки ҳуҷҷатотон муҳлаташ буд шудагӣ, бемалол рафта метавонед ки ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ кунед дар Сахарова. ба шумо ягон хел чиз намешад. ҳамин укази 1126 пункти 6 омадагӣ, қисми 2 пункти 6. дар ҳамон пункти 6 нависае ки шаҳрвандои иностранцое ки омада ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ кардан мехоҳанду то 5 феврали 2024 чӣ қонуншикание карда бошанд, қонуншикание ки регистрасияшон набошад, мигратсиони карташон набошад, чанд вақт шуд регистрация гашта бошанд, ҳеҷ гоҳ ба ёро ягон хел запрет, депортация видваренӣ карда намешавад. мақсад шумо дохили Сахарова шудед, омадед гуфтед ки я пришел по указу, это важно, обязательно гуфтан даркор, ман омадам в рамках указа 1126 легализоваться. баъд шумо ҳамонҷо инспектор ташхиси тиббия месупоред, изи ангушта месупоред, расм мегиред, ҳамаша мегиред, ягон анализотон ё ягон историяи мигратсионитон маъқул намешад. дар ин вақт инспектор шумоя бурда
спецприём маҳкам намекунад, ягон ҷо ягон кор намекунад, ҳамон ҷои худаш протокола пур мекунаду ба шумо медиҳад, мегӯяд ки шумо вақт доред ки то 30 апрела аз Россия бароед. Яъне ки шумо бурда ягон ҷо спецприём маҳкам намекунад, натарситон, турма намекунад, висилка худаш ҳамин хел чиз. Ба шумо вақт метиҳанд ки шумо ҳудуди Россияро тарк кунед. Ва ҳамон роз эътиборан шумо бояд ки аз ҷои зисти худ, ҳамон коргарои МВД аз Россия баромадан наметавонед, аз ҷои зиститон бохабар кунед ки шумо кай мебаровед, ба кадом билет мебаровед, ба кадом раҳ куҷо меред. баъд одамое ки агар анализотон изи ангушт ҳамаш хуб бошад, ба шумо легализован кунед, мигратсиони карта метиҳанд, меред худтон регистратсия мекунед, меред ба патент меспоред, патент гирифта апаи коратон мешед. шахсоне ки патентатон аннулировать шудагӣ, шахсоне ки ВНЖтон бекор шудагӣ, шахсоне ки РВПтон бекор шудагӣ, шаҳрвандитон листа шудагӣ, шумо ҳуқуқи ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ карданро надоред. Барои ҳамин шумо бояд ки ҳудуди Россияро тарк кунед. шахсоне ки дар Тоҷикистон қарор доред, ба шумо умуман ин чиз дахл надорад. Ба шумо ин чиз умуман дахл надорад. Ин дахл дорад фақат ба одамое ки ягон хел запрету депортатсия ҳичи надорану ҳамто муҳлати ҳуҷҷатҳошон буд шудагӣ. агар шумо муҳлати ҳуҷҷататон буд шудагӣ не ки дар паспортатон ҳамон печатҳои хитоӣ мегӯянд ҳамон печатҳо доред, чӣ кор бояд кард? ҳама роҳи хубаш бояд ки рафта загранпаспортатон дар консулгарии Тоҷикистон нав мекунед, дар хадамоти муҳоҷират ба ҳамон паспорти наватон, шиносномаи наватон дохили сахар мешавед. Дар ҳамон ҷо шумо ба дубликат мигратсиони карта метиҳанд, ҳуҷҷататон қонунӣ мекунанд. хоҳед агар ҳамон паспорти меред, не ки гузаштанатон 50 ба 50. ман ба шумо ин чиза маслиҳат намедиҳам. яке одамое ҳастанд ки оли группаи телеграм бомда гап задам ки мо печатҳои ҳамин хелӣ доштем, рафта ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ кардем. ин вариантам ҳаст. мақсад шахсоне ки ному насабатонро нав карда дохили Россия шудагӣ. мақсад шумо ҳамин рӯз депорт кардан, шумо пагаш ба Тоҷикистон рафтед, сроки депортатсиятон тамом нашуда, номатон нав карда Россия гашта омадед ва дар номи кӯнае ки шумо буд, шумо сурат гирифтагиянд, изи ангушт гирифтагиянд ва дигар процедураҳо. ба ин номи наватон агар рафта ҳуҷҷатҳои қонунӣ мекунам гӯед, агар шумо хато мекунед, шумо меқапанд мувофиқи статьяи 322 уголовни дела мекунанд то 3 сол паси решетка. фаҳмидед акнун? акнун ман ба шумо мегӯям ки укази ҳамин 11-26 ки шуд гуфтагӣ аст ки ё шаҳрвандои Тоҷикистон ба хоҳиш шаҳрвандои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, муҳоҷироне ки ноқонунӣ дар ҳудуди Россия қарор доранд, ё ба хоҳиши худ аз Россия баромада раванд, ё марҳамат ба сахрава муроҷиат кунанду ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ кунанд. не ки одамое ки РВП, ВНЖ, паспортҳои чизотон бекор шудагӣ, шумо ҳатман Россияро бояд тарк кунед, барое ки ба шумо роҳи қонунӣ кардан ҳуҷҷатотонро нест. барои чӣ ин гапа гуфтаӣ ки ё хоҳиши худаш ки тарк кунад, ё омада ҳуҷҷаташа қонунӣ кунад? вақте ки шумо ба хоҳиши худ Россияро тарк мекунед, шумо мувофиқи қонунгузориҳои нав а 1 январ кор ба даромадагӣ режими 90-180 неякун. дар як сол 90 рӯз дар Россия бояд истед, 270 рӯзаша дар Тоҷикистон. як сол мо агар 360 рӯз бошад, ҳамин 360 рӯз 90 рӯзашро дар Россия, 270 рӯзаша дар Тоҷикистон бояд гузаронед. барои ҳамин хел кор нашуданаш шумо варианти хубаш, ҳамин роҳи хубаш рафта ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ кардан. вақте ки шумо ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ мекунед, шумо патент мегиред. ҳатман патент ки гирифтед, шумо агар патент дошта бошед, хоҳед агар имрӯз аз граница буроеду пага дароед. не ки агар шумо бепатент гашта бошеду уже шумо аз Россия баромадед, шумо уже бояд ки 9 моҳ дар Тоҷикистон истед. барои ҳамин бародари азиз, хорони азиз, як чиза фаҳмидон ки тарс ин чизи безеб, тарсидан дар кор нест. агар шумо дар ҳақиқат решени суд катӣ ё решени ягон участковӣ катӣ, запрет депортатсия шудагӣ набошеду, ҳамдо ҳуҷҷатотон муҳлата буд шудагӣ бошад, 10 сол буд, 20 сол бедокумент бошед, равид ҳамин рамка хоказа 11-26 ҳуҷҷатотонро қонунӣ кунед. ягон мушкилиш нест. одамое ки мегӯянд ки мо ба қарори суд депортатсия шудагӣ, не ки номамо дар рӯйхати ҳамин реестри контролируемых лиц нест.
барои чӣ нест? Барое ки одамое ки ин хел запрет депортация шудагӣ ино уже ягон статус надоранд. Ино бояд ки ҳатман Россияро тарк кунанд. Барои ҳамон номи ино аз 100 кас як кас ҳаст, мондагиёш нест. Акнун масъалае ки одамое ки картаҳошон блок шуд ба куҷо муроҷиат кунанд? Одамое ки картаҳотонро маҳкам карданд, шумо рафтиду дар реестр номатонро вақте ки мегиред, дар ҳамон ҷоя коғаз мегиред, ҳамон коғазро ба банк равон мекунед. Дар асоси ҳамон коғазе ки МВД метиҳад ба шумо ки ин шахс ҳуҷҷатош қонунӣ шуд, аз реестр гирифта шуд, дар асоси ҳамон коғаз банковскии шотаи шумо мекушанд. барои ҳамин ягон кас Россияро гирон намемонад. барое ки чӣ хел ту висилка мефтесу а Россия баромада наметонисти. Вай хато гуфтагиш ҳамин ки инҷо якум пункташ омадае ки без разрешения МВД не имеют права поменять место своего пребывания или место своего жительства. барое ки ҷои истиқомати худро бе иҷозати кормандаи МВД дигар кардан ба ҳақ надоред. шумо мехоҳед ки ҳамин рӯз Тоҷикистон омада рафтан мегиред, ягон мушкилӣ барои шумо намешавад. умедворам ки ман ба шумо нақс карда соз карда фаҳмондам. бародаро, ҳатман ба телеграм обуна шавед, давомашро дар комментарияҳои телеграм бо гуфта мегузарем. аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. ҳамин ман як маслиҳати бародарона метиҳам ба ҳамин одамое ки агар шумо аз қонунгузориҳои Россия бохабар нестед, баромада навор карда мардума ба воҳима наандозед. илтимос, аввал указро хонед, ҳам ба ин силкаи ҳам қонуниша хонеду баъд ҳам ба нигоҳ карда кор кунед.